салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз ҳастем дар бозори Корвон, дуюм дарвоза, тарафи Пажарка. Мувофиқи хоҳиши шумо, мо имрӯзам папленои туркии бесанга сёмка мекунем. Шумо да намоиш метем. И дарвозаи дуюм тарафи Пажарка. Як апашка дорем. Номаш чия? Апай Миҷгона. Апай Миҷгона суроғ мекунем ҳамиҷада. И кас фақат худаш бора меёрад. Миҷгона баъд акай Комил ду нафар ҳамиҷада кор мекунанд. Ё худшон бора меёранд. ҳамаи намуди папленро доранд. Барои ҳамин пешаи ҳамин тамошо шумо ҳамун лайки хонасӯхтара як меҷиқен, аётон намебурен. Барои ҳам хонасӯхташ мегӯем ки шумо аётон набурен. Ҳанамра биҷиқен. Мо намоишона сар мекунем. Барои чӣ? Анаками нишонтен ҳамин нақшона апа чандиян. Ин паплино ҳамашон бар калонан турецки галмайда барои занакои калон. Анаи атласниз қора чанд расветко шастай новинка ҳам. Ино бар калон ҳам ёшона дорем ҳам калонсо. Нақшон чанде? Ино 180 то 300 сар мешаванд. Анамира ҳар кадомша гап задан биги апа. Ира беннигинаш оптовиш 250 сомон мешавад. Ана ино 220 сомон оптовиш бар калоно. Баъд фирмаошон фирмаи Фунитекс, фирмаи Бермандо. Ихеле ана ино лазер доранд материалошон заминошон чанд расветко шастай. Ана ино ҳаста 180 сомон надибос шаст бар калоно. Бо ино ҳаста 250 сомон. Ина атлас мисқо ҳаста дигар расветкоҳош. 4 расветка дора. 4 расветка. Анами чизе ки шумо дар ҳамиҷа дидестен, ё ҳар кадомиш 4 расветка, 5 расветка доранд. Барои ҳамин инаҷада агар кас мисол ҳоҷиёна мега, инаҷада ҳоҷиёна ҳастай, сафедош, тозош. ҳам чизе ки шумо дидестен дар ҳамиҷа бо дора расветкоша. Расветкош бо ҳастан. Мисқоишро барои маърака пуш ҳастанд. Ҳамашон. Ино барои модарохшро, ино ёшонан ҳамашон. Барои духтарако, барои занако, духтаро ёш. Духтарона ино барои модаро ёшро ҳастанд. Чанд расветкош ҳастаст ина чора. Ё гулошон чином дора, ягон чином дора. Қаламфиргулана. Ина духтарона ё ана барои духтарои ҷавон. Ина марамат бибинед. Касе ки даставка мехоҳад, мо даставка дорем тамоми ҷо. Тамоми ҷо даставка дорем. Хоҳиш ки агар касе ки омада харида наметона, метона барборикош ҳаста, бармайда. Ё ҳа? Ҳама ино бармайда. ҳама чизе ки шумо дар ҳамиҷа мебинед. Ҳамаш паплино. Турки тоза. Нархи ё чанда ё гап занед? Тови нархош 180, 150 то 200. Марҳамат апаҷон ҳамиҷа як лав рафтан бигирем. Ё чандиян? Ё ино либосаш 200 сомон. 200 сомон. Як табраки нехели одам буфама. Инаиша намефама. 200 сомон. Инам 200 сомон либосаш. Мана ино ҳама 200 ғавси хушруан материалошон. Ана бо дорем инаиҷада 220 сомон, 250 сомон либосаш ғавсо. Бенигинаш. Ана чанд расветкоҳо дорем. бо ҳаминора дорем бар калонош бенигинаш 250, 260, 280 либосаш. ҳамаш кадомш ина бар калонош бенигинош ҳастай 280 сомон либосша. ғавсо Фунитекс фирмаш. ай бо инош нигиндорош ҳастан мисол. ай инаи чизое ки инаё надорем бенигина? ҳастай. Кадомиш махбула бенигин ҳастай. ҳама инами чизое ки ҳама чизе ки дар витрина ҳаст нигиндор бенигин ҳастай. ана у бологинора бинен уно бо фирмои. Ана ки намира бенигиниш чанда ё мо фақат бенигинора абзор карданем? Бенигинаш 250 сомон либосаш. Ё. Материало ино будигин. Материалшон ғавстара я? Инош 350. 350 бенигинаш? Бенигинаш. Ина марҳамат шумо бифаҳмед ки чизои туркӣ ино помбахт маърака пушанда дар ҷои помбахтҳо қимат мегиранд инора. Ина марҳамат маърака пуш. Иҷа нархаш зависит ай качество мекуна. Сифатошон баъд сангои дизайнер задагиан ҳамаш ранга подсвети хушон задагиан набинед да. Набинед ба материало ино беҳад хушро материалошон. Инам ё нархошон ака дизайнаш ай бенигинаш чанд қа фарқ мекунад? Нигиндор ай бенигин. Нигиндорш 450, бенигинаш 350. Значит 100 сомон фарқ мекунад. Ина 100 сомон нигинаш будаст. Ина марҳамат чизе ки ҳаста иҷа ма нишон метам. Иҷа калонтарин ҷое ҳаст дар бозор ки
туркӣ мезананд. Калонтарин ҷо ана инҷа нигоҳ кунед чанд ха калонай. Вақте инҷа меоед шумо чизи дар коритонро ёфта метавонед. Нигоҳ кунед инҷа чанд метрай калониш? 10 метр дарозӣ дора. Нигоҳ кунед 10 метр дарозӣ дора. Ҳамаям ё туркиян. Ҳамаям ё туркиян. Агар инҷаро мо сиёмка кунем, агарам як рӯз то бегара сиёмка кунем, ҳами хел якта мерем, инам ё ҳамаш санг доранд. Ай чанд сар мешава? Хай обши гап занем. Ина ай 250 сомонӣ то 750 сомона шумо метавонед ки амҷа бием бихарем. Зависит ай качестваш мекандай. Качестваи ҳамиё мадараҷо ина ай як то 750 сомонара ҳамин чизо дорам. Метавонед 750 сомон нишон додем? Ҳозир рафтистем. Маромад бибинед. Айнам ёз нишон додисем экран да ё чандия? 450 350. Ина туркияи тоза. Инами бологиёи 700 сомона? Инами ёз ҷакар паплина. Айшам ҳаму хела бологӣ. Вай 350 атлас 350 будай. Анами ана ҳозир ина ҷакарро нишон метем. Ина ҷакар номуш ҷакар будая. 750 сомона ҳозир пасле нимаде ино модада. Инами нав ома навинко. Ина навинкошон. 20 расетка дора. 750 сомон. Ина ба тон хулосатона бурорен ки ина ҷакар 750 сомон будастай. Либосш неки ғавса я апа? И ғавси бад будааст. На шумо метавонед ки ина фирмаи ҷакар харидорӣ кардани бошед. Метавонед ки бием бо харидорӣ кунед. Хай ҷада сар мешава беҳад чиёш қиматам. Ё чандия напа? На 350. Аиш чи? Ина 350 сомон. Ана ё? Ана ё? Ина пештар биё апа. Пештар биё овоз буроя. Ина ёш 450 сомон. Ана иш чи апа? 450. Заминиш лазер дошта. Ина нигоҳ кунед. Бо хади лазер мета айдру. Цвет медодай. Инам ё 450 сомон. Ана ёш чи? 450. Ана 350 ҳоҷиёно чанд расетка дора. Маромад бинед. Сафед. Сафед. Ям 350 апа? 350. Ана ё 450. Не 3D. Ина 450. 450. Ина ё 350. Хайна намҷа чизо дидестен ози? Ана зар чанда апа? 350. Зар 350. Бараш дай ямо ҳамо аё? 350. Оз чизое ки шумо дидестен экранда. Бори навинкаи тоза Туркия. Иш чанда? Инаш 350 будааст. Иам ҳамои дигар расветкашай, дигар рангшай 350 сомон. Ина омадан мегирем иҷода хай гуло. Гулошун беҳад бисёр аира. Дигар намедонӣ кадомша гирам. Аё чанда напа? Ё 250 сомон. Ҷи санги чи дождик задагия. Дождик задагия. Ана иш чанда апа? 250. Дигар боқӣ мондаш ҳаст. Чизе ки оз шумо мебинед 250 сомон. 5 метраи барборик. Ина чи киртав поча мешава? Киртав поча мешудааст. Хайна чихе ки мо шумо дар нишон додем. Иҷа ҳама аптовия нархи дона метаванд. Баъд кадоме ки ай номи канали Libos TV гап задем, бо шумо дар арзон метаванд. Ина аз бори ина ҳози омад бо ибор. Ибор ина ҳози омад. И чанда? Ина 280 сомон. 280 сомон. Ина бори нави омагишон. Баркалон. Unitex. Ҳул? Fulltex будааст. Ина маромад як бори дига шумо хай тамошо кунед. Касе ки
کسی که میتونه چیکار میخواه گپ زنه ما هم چیزا دستافکا میکنیم. نه در اومدیم برای شما ای همش سیمکا کردیم. ای کسی که کانال دا ابونه نیست ابونه شوه. کسی که ابونه شدگی میتونه که همون لایکی خانه سوخته را یک بار دیگه بگیره بجیقه با تماشا را دوام تین ما دیگه جا با سیمکا میکنیم برای شما میپرتیم. این به چیزایی که چیزای ترکی که ما برای شما اینا هازی اطلس نسخوی که هازی خداوند اینا جدا بدستن. این اطلس نسخو چندن اینا بولودا 350 چند رسید که داری 4 رسید که داشته بدستن. اونام بولوگی را نه ایتالیانسکی تریدیو ایتالیانسکی تریدیو چندن اکا ایو 450 سامان سه سنگوش 350 اینم یه راپای بار دیگه نقشه بگین تموم با اینم رو نگرفتیم باید 350 بیسنگ 450 سنگدار 450 سنگدار 350 بیسنگ ای پوینگش هم خیلی اینجا 350 سوما هست 450 سوما اینا مرحمت کسی که خریداره میتونه اومدن هم میتونه که در کامنتاری بنویسه. ما دستافکا داریم تمام جا ای روسیه سرکاگی تو گرمانیا امریکا میتونید که در کامنتاری بنویسین زاکاس کرید باقی سربلند باشین در آخر هم باشه اگر فراموش کرده باشین اما لایک خانه سوختتون بجقین.